ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар ин турнир ду варзигари тоҷик Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов иштирок мекунанд. Ҳам Муин Ғафуров, ҳам Муҳаммад Наимов ва рақибонашон вазни даркориро карда тавонистанд. ҳозир боша биён муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. муҳориба дар вазни сабук Муҳаммад Наимов ва рақиби ӯ Ҷейми Маларки. муҳорибаи навбатӣ дар вазни 61 килограмм Муин Ғафуров зидди Ҷон Кастанеда. хотиррасон мекунем ки худи турнир шаби 3 ба 4 июн баргузор мегардад. соати чанд ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад, мо навор карда ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. барои ҳамин худи ҳозир дар канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар бошед. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки дигар чизҳое ки дар YouTube намебарояд, мо дар Telegram канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. дар Telegram канали мо зиёда аз 54 000 одам обуна шудааст ва шумо низ даромада обуна шавед. ссилкаи Telegram дар описани видео. то боздид хонободу сарбаланд бошед.